дар вақте ки ақди никоҳ ба қайд гирифта мешавад, ҳуқуқу ӯҳдадориҳои марду зан ҳимоя карда мешавад ва фаҳмонда дода мешавад дар асоси аризаи танҳо модар. Ва ин сабт аллакай модари танҳо ҳисоб мехӯрад, чунки насаби фарзанд ҳам ба насаби модар дарҷ карда мешавад дар худи шаҳодатномаи таваллуд. никоҳҳои динӣ ки аз никоҳи динӣ гузаштаанд, ин ақди никоҳи гӯё ки қонунӣ ҳисобида намешавад ва ба инобат ҳам гирифта намешавад. با قید نگرفتن عقد نیکوی دولتی این اساساً از روی بی اهمیتی خود شهروندان می باشد و академия медведя силсила подкасти навро омода мекунад. Подкасти мазкур ки ном гирифтааст бояд донист ва ин подкаст бахшида шудааст ба ислоҳот дар соҳаи бақайдгирӣ актҳои ҳолати гражданӣ, бо ибораи дигар гӯем ислоҳоти мақомоти сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ. Сари вақт ба қайд гирифтани санадҳои ҳолатҳои шаҳрвандӣ ки мушкили асосии надонистани аҳолӣ ё набудани кадрҳои маҳаллӣ аст, чаро сари вақт гирифтани ҳуҷҷатҳои зарурӣ муҳим аст. мо дар ин мавзӯъ суҳбат хоҳем кард. дуруд ба шумо дӯстони азиз, бо шумо ман Беҳрӯз Насриддинов ва ногуфта намонад ки подкаст дар доираи лоиҳаи барномаи рушди Созмони Миллали Муттаҳид ислоҳоти низомии сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон омода шудааст. дар меҳмонии мо мудири бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ шаҳри Ҳисор Музафари Нодира Музафар. ташаккури зиёд. салом алейкум Нодира. хайрмақдам мегӯем шуморо ба подкасти мо. ташаккури зиёд. ба қайдгирии ақди никоҳ имрӯз суҳбати мо бо шумо аст. таҳқиқот нишон медиҳад ки дар издивоҷҳои ба қайд нагирифта яке аз сабабҳои асосӣ таваллуди беқайд мебошад. яъне ки кӯдаконе ки дар издивоҷи бесабти ном таваллуд шуданд, шаҳодатномаи таваллуд яъне ки надоранд. никоҳи сабти ном шуданд. занону фарзандони онҳоро дар ҳолатҳои ногувор мегузоранд, зеро ҳуқуқи онҳо пешбинӣ ва ҳимоя умуман намешавад. мехоҳем дар мавриди яъне ки муҳим будани ба қайдгирии расмии издивоҷ бо шумо суҳбат кунем. албатта ба қайд гирифтани ақди никоҳи оила ин аз ҳама чизи муҳимтарин мебошад, чунки дар вақте ки ақди никоҳ ба қайд гирифта мешавад, ҳуқуқу ӯҳдадориҳои марду зан ҳимоя карда мешавад ва фаҳмонда дода мешавад. ва дар асл бошад мо дар маҳалҳо во мехӯрем ки ақди никоҳи расмӣ ба қайд гирифта нашудааст. оилаҳо гӯё ки барпо шудаанд тариқи динӣ, вале аз ақди никоҳи давлатӣ гузаштагӣ нестанд ва барои аз байн бурдан ва фаҳмонда додани ин ҳолат дар худи маҳалҳо аз тарафи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Ҳисор вохӯриҳо дар маҳалҳо ва кӯчаю ҷамоату деҳотҳо вохӯрӣ гузаронда мешавад ва корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда мешавад барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, то ин ки имрӯз занҳои мо аз ҳуқуқҳои худашон огоҳ бошанд ва сари вақт аз қайди никоҳи давлатӣ гузаранд ва ки оқибатҳое ки надоштани ақди никоҳ дар ҳамин оила оқибатҳои бисёр ҳам боз дигар гӯё ки омилҳо пайдо мешавад. ва оиди ҳамин масъала гуфтанӣ ҳастам ки дар худи шаҳри Ҳисор мо бо ҷамоатҳои шаҳраку деҳотҳо корҳо бурда мебарем то ин ки дар асоси шаҳодатномаи ақди никоҳ иҷозати маросими тӯй дода шавад, на ин ки дар асоси маълумотномаҳое ки имрӯз аз тарафи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дода мешаванд ки ариза дода шуд барои ба қайд гирифтани ақди никоҳ, дар асоси ҳамон бисёри тӯю маъракаҳо иҷозат дода мешаванд ва ақди никоҳи расмӣ аз ҳамин ҳолат гӯё ки қафо мемонад. ва инчунин даъватнома дода мешавад аз тарафи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ё ин ки ҷамоатҳо шаҳраку деҳот гӯё ки огоҳонида мешаванд ки имрӯз санаи ба қайдгирии ақди никоҳи давлатӣ мебошад ва барои таъмин намудани гӯё ки омадани худи шаҳрвандон инчунин раисои маҳал ҳам ба мо кӯмакҳо мекунанд барои таъмин кардани ҳозири шаҳрванд. баъзе нафароне ҳастанд ки маросими анъанавии тӯи никоҳро аз издивоҷи расмии шаҳрвандӣ беҳтар медонанд. оё рақамҳои муайян баробари издивоҷҳои қонунӣ бо издивоҷи шаҳрвандӣ вуҷуд доранд? албатта ҳастанд ки тӯи маросимҳо мегузаранд, вале аз ақди никоҳи давлатӣ намегузаранд ва ин ҳам агар хато накунем мумкин ки 20%
ҳамин нишондиҳанда мебошад ки барои ки ба бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ бисёр вақт муроҷиат мекунанд барои ба қайд гирифтани кӯдаки аз синни 1 сола боло. Дар ҳамон ҳолат маълум мешавад ки ақди никоҳ вуҷуд надорад. ба ҳамин сабаб дермон барои ба қайд гирифтани таваллуд шудааст. ва боз ҳам мо ҳам тавсия медиҳем ва ақди никоҳи шаҳрвандонро мо аввал ба қайд мегирем, баъдан кӯдаки онҳоро дар асоси сабти муқаррари падарӣ шаҳодатномаи таваллуд медиҳем. муҳр дар шиноснома ва сабти расмии ақди никоҳ барои чӣ аст? вақте ки оила дорои ақди никоҳи давлатӣ мебошад, аллакай ин оила дар оянда ҳуқуқу ӯҳдадории худи марду зан гӯё ки тақсимот мешавад ва дар оянда фарзанд аллакай ҳуқуқи гӯё ки ҳуқуқи комилии гирифтани насаби падар мебошад. вақте ки фарзанд бе ақди никоҳи давлатии падару модар таваллуд мешавад ва аллакай ҳатто ҳуқуқи насаби падарро гирифтанро надорад. дар аксар вақтҳо падарои мо имрӯз дар муҳоҷирати меҳнатӣ мебошанд ва ба қайд гирифтани сабти муқаррар намудани падарӣ бе падар имконнопазир мебошад ва ба онҳо бояд гӯё ки ваколатнома аз худи ҳамун давлате ки падар қарор дорад вай бояд фирсонад ва аризаи розигӣ бояд гӯё ки аз ҳамун давлат ба мо фирсонад ва баъдан ба қайд гирифтани кӯдак ба насаби падар ба қайд гирифта мешавад. Дар ҳолате ки фарз кардем падар дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст, тамоман дар иртибот бо оилаи худаш нест, фарзанд таваллуд шуд, фарзанд фарз кардем 7 сола шуд, анакунун бояд вақти мактаби ӯ аст ва дар он ҳолат бошад чӣ мекунад? дар ин ҳолат асосан ба қайдгирии кӯдак мо ба қайд мегирем дар асоси аризаи танҳо модар ва ин сабт аллакай модари танҳо ҳисоб мехӯрад, чунки насаби фарзанд ҳам ба насаби модар дашт карда мешавад дар худи шаҳодатномаи таваллуд ва насаби падар ҳам бо насаби модар қайд карда мешавад, чунки модар дар ақди никоҳ қарор надорад ва сабти муқаррар намудани падарӣ бе падар ба қайд гирифта намешавад. вақти ҳамин анҷоми кор чанд қадар вақт мегирад? ба кадом хотир гуфтаистам? фарз кардем ки кӯдак 7 сола шудааст, аллакай баъд аз 2-3 моҳ аллакай вақти мактаби ӯ аст, падар саркашӣ мекунад, мегӯяд ки не, ё ин ки умуман дар иртибот нест. аз таҷриба мегӯям дар худи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри ҳисор ҳолати ба қайдгирии кӯдакони аз синни 1 сола боло ниҳоят зиёд мебошад. муроҷиат мекунанд шаҳрвандон. аслан мана худи ҳамин 2-3 моҳи охир барои ба таҳсил фаро гирифтани кӯдакон ниҳоят муроҷиат зиёд мебошад ва ба худи шаҳрвандон ин аллакай як ҳам ташвиши зиёдӣ мебошад. барои чӣ? барои ин ки вақте кӯдак сари вақт ба қайд гирифта мешавад дар асоси шаҳодатномаи ақди никоҳ ва шаҳодатномаи тиббии таваллуд ба қайд гирифта мешавад, вале вақте ки аз синни 1 сола аллакай боло шуд, дар он ҷо маълумотномаи бойгонӣ аз худи бахш ва баъдан аз раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ талаб карда мешавад. маълумотнома аз ҷои истиқомат, маълумотнома оиди солимии кӯдак, ба ҳамин ҳуҷҷатҳо зам мегардад ки ба худи шаҳрвандон зарар меояд, ба гӯё ки сарсону саргардонӣ ки ба худи онҳо ҳар як ҳуҷҷатро яъне ки дастрас кардан ин вақти муайян дорад. албатта ва баъдан боз ба шумо худи шаҳрвандон дар аксар вақт ба мо муроҷиат мекунанд. мо рӯйхатҳои тайёр омода дорем, ба шаҳрвандон дода мешавад ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро ба мо пешниҳод кунед. вақте ки пурра ҳуҷҷатҳо пешниҳод гардид, аризаи шаҳрванд ба қайд гирифта мешавад ва дар муддати бисёр кӯтоҳтарин ҳамин 1 рӯз ба шаҳодатномаи таваллуд таъмин карда мешавад. дар ҳолатҳое ки агар шаҳрванд пурра ҳуҷҷатҳои пешниҳод нагардад, дар ҳамон ҳолатҳо ба қайдгирии таваллуд гӯё ки камтар муҳлаташ дароз мешавад. дар ҳолати пурра намудани ҳуҷҷатҳо агар пурра бошанд монеа нест, дарҳол мо ба қайд мегирем ва бо шаҳодатномаи таваллуд таъмин мекунем. издивоҷи ба қайд нагирифта низ метавонад натиҷааш ин бошад ки яке аз ҳамсарон, одатан мардон, бе талоқ аз издивоҷ боз аз нав оиладор мешаванд. чунин ҳолатҳо ба бисёрзанӣ гурӯҳбандӣ карда шудаанд? албатта дар ин ҳолатҳо мо вомехӯрем
дар асл бисёр вақт занҳо муроҷиат мекунанд ба мо ки хай ҳамин ҳолат шудагӣ аст, оё ки ба шумо муроҷиат карданд барои ба қайд гирифтани ақди никоҳ, ки имрӯз мисоли гап ҳамсари ман дига оила гирифтагӣ ба мо муроҷиат мекунанд, лекин ин ҳолата мо муайян карда наметавонем. ин танҳо дар асоси ваколати суд мебошад. ба қайдгирии ақди никоҳ дар дафтари сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ чӣ аҳамият дорад? албатта ин аҳамияти бисёр муҳим дорад. аввало ки худи оила ба қайд гирифта мешавад, ки чӣ хеле ки гуфтем якчейкаи хурди давлат ин оила мебошад ва солимии оила ин солимии ҷомеа мебошад. барои мо кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳем ки имрӯз оилаҳои мо аз ақди никоҳи давлатӣ гузаранд ва чӣ хеле ки гуфтам оилаҳои солим барпо кунанд ва фарзандои нек ба дунё оранд. ва инчунин гуфтанӣ ҳастам ки ақди никоҳи дар мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба қайд гирифта шуда ин ақди никоҳи давлатӣ ҳисоб мехӯрад ва танҳо ба инобат гирифта мешавад. никоҳҳои динӣ ки аз никоҳи динӣ гузаштаанд ин ақди никоҳи гӯё ки қонунӣ ҳисобида намешавад ва ба инобат ҳам гирифта намешавад. сабабҳои асосии саркашӣ аз сабти расмии ақди никоҳ дар чӣ мебинед шумо Нодира? ба қайд нагирифтани ақди никоҳи давлатӣ ин асосан аз рӯи беаҳамиятии худи шаҳрвандон мебошад ва пас будани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон. онҳо дар ҳол намедонанд ки дар асоси ақди никоҳ кадом уҳдадориҳо пайдо мекунанд ва гӯё ки аз ҳуқуқҳои худашон маҳрум мешаванд, ҳам зан ҳам мард. ташаккури зиёд Нодира ба шумо мегӯем ки имрӯз дар меҳмонии мо будед. дар фарҷом бошад дӯстони азиз гуфтанӣ ҳастанд маълумоти муфассалро дар бораи қоидаҳо ва тартиби сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ҳуҷҷатҳои зарурӣ, рӯйхати хидматҳо ва арзиши он дар вебсайти нави идораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ вазорати адлия пайдо кардан мумкин аст. бо шумо буд Беҳрӯз Насриддинов. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.